Салом алейкум, подписчикои канали Осман Медиа, хуш омадед ба канали мо ва ногуфта намона бародарои азиз, лайк, подписатсия ва поделитсияро ҳатман кунед. Ва бародарои азиз, чӣ хеле ки дар акс шумо мебинед, Сабринаи Назирӣ бо шавҳараш ва духтарчаи яккаву ягонааш. ва бародарои азиз, гуфтаниам ки Сабринаи Назирӣ дар инстаграми худ видеое нашр кард, ки дар видеоаш табрикоти шавҳараш ба Сабринаи Назирӣ аст. ва шавҳараш Сабринаи Назириро ду тӯҳфа мекунад, яъне ки ду падарка мекунад. Ҳадияшро дар дастонаш гирифта дар пушташ пинҳон мекунад ва якумин шуда гулу гулдастаро медиҳаду ва мегӯяд: Занакҷон, аз кадом дастам ту тӯҳфа мегирӣ? Ва Сабринаи Назирӣ бошад, мегӯяд: аз дасти чапат. ва шавҳараш бошад, боз якборига мегӯяд: аз кадом дастам мегирӣ? Боз мегӯяд: аз дасти чап. Интихобат хуб аст ё на? ва Сабрина ҷавоб медиҳад, ки хуб аст. ва боз бори дигар мегӯяд, ки Сабрина, зани зебоям ва интихобат хуб аст. ва Сабрина мегӯяд, ки ҳарчанде ки бошад, калонсолон чизе ки доданд, аз дасти рост медиҳанд ва ман ҳам дасти ростро интихоб мекунам.